دادگاهی ویلایتی خطلون عمر مирзоев ساکینی 26 ساله شهری دوشنبеро که از او همچون таъсисдиҳандаи یک شاخه گروه тундрави Давлати исломӣ در تاجیکستان نام برده میشود به مهلت 20 سال از آزادی محروم کرد. ҳукми додгоҳ рӯзи 1 декабр содир шуд ва матни ҳалномаи он рӯзи 25 декабр бар Радиои Озодӣ дастрас шуд. ин ҳукм аллакай қонунӣ шуда аст. додгоҳи Хатлон Умар Мирзоевро дар таъсиси шохаи ДИИШ дар Тоҷикистон ва тарҳрезии чанд амалиёти террористӣ муттаҳам мекунад. парвандаи ӯ бар асоси 5 моддаи кодекси ҷиноии Тоҷикистон аз ҷумла ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ, зархаридӣ, терроризм, ҷалб кардани дигарон ба ҷиноятҳои террористӣ ва даъвати оммавӣ барои сарнагунии сохти конститутсионии Тоҷикистон баррасӣ шудааст. як манбаъ аз додгоҳи Хатлон рӯзи 25 декабр дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, Умар Мирзоев соли 2014 дар шаҳри Талияти вилояти Самараи Русия тариқи интернет ба гурӯҳи мамнӯи Давлати исломӣ пайваст ва соли 2015 корро дар самти таъсиси шохаи ин гурӯҳи тундрав дар Тоҷикистон оғоз кард. аз ҷумла соли 2015 ӯ 4 тан аз муҳоҷирони меҳнатиро шомили гурӯҳи тундрави Давлати исломӣ карда, онҳоро барои анҷоми чанд амалиёти террористӣ ба Тоҷикистон сафарбар кард. ба як нафаре ки бояд худро назди бинои шӯъбаи Кумитаи Давлатии амнияти миллӣ дар Хуросон метарконд, 60,000 рубли русӣ дода, ба ӯ ваъда дод ки дар сурати анҷоми ҳамлаи интиҳорӣ ба хонаводааш 200,000 рубл пардохт мекунад. қабл аз анҷоми ҳамлаи интиҳорӣ, Мирзоев ба аъзои ин гурӯҳ гуфтааст ки бо баҳонаи маълумоти фаврӣ додан ба бинои Кумитаи Давлатии амнияти миллӣ дар Хуросон ворид шуда онҷоро тарк кунад. аммо ҳангоми тайёрӣ ва қабл аз анҷоми ҳамлаи ин гурӯҳи 4 нафара боздошт шуд. як сол пеш моҳи ноябри соли 2016 додгоҳ 4 тан аз аъзоёни гурӯҳи таъсисдодаи ӯро аз 12 то 15 соли зиндон кард. Умар Мирзоев ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва канали радиои зело бо номҳои гуногун саҳифа боз карда ақидаҳои ин гурӯҳи тундравро таблиғ мекард, бо боздошти ин 4 нафар шиносоӣ шудааст. ӯ бо дархости мақомоти Тоҷикистон дар шаҳри Талияти Русия боздошт шуда аввали соли 2017 ба Тоҷикистон истирдод шуд. як манбаи дигари Радиои Озодӣ дар сохторҳои қудратӣ рӯзи 25 декабр гуфт ки ҳоло шахсияти аъзои дигари гурӯҳи таъсисдодаи Умар Мирзоев таҳқиқ мешаванд. ба гуфтаи ин манбаъ, ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар гурӯҳҳои махсус афроди зиёдеро бо номҳои мустаъор шомили гурӯҳи ДИИШ кардааст. то аввали соли 2016 ӯ шаҳрвандонро барои ширкат дар ҷангҳои Сурия ва Ироқ ташвиқ мекард, вале пас аз шикасти ин гурӯҳ ӯ барои ҷиҳод дар Тоҷикистон даъват анҷом медодааст. Умар Мирзоев дар мурофиаи додгоҳи ташвиқи шаҳрвандон ба гурӯҳҳои ифротиро эътироф карда, аммо тарҳрезӣ ва супориши ҳамлаҳои террористӣ дар Тоҷикистонро рад кардааст.